салом алейкум, подписчикои азиз, мухлисои азиз, бародарои қадрдон, бародароне ки дар дохили ватан ҳастанд, дар берун аз марзи ватан ҳастанд, ҳамаи шуморо салому дуруди бепоёни худмон мерасонам ва ташаккурам мекунам ба бародаро, як бародармон Муҳиддинҷон барои ҳамкорӣ. Муҳиддинҷон бародари қадрдони мо як тӯҳфаи ночиза гуфт роӣ кардем, ака тӯҳфаро якҷоя мебинем ки чӣ роӣ карда, ҳам пешакӣ мегум тона телефонаю некем рости гап намедонам чӣ хели телефон боша. Ана ман барои шумо ҳамин тӯҳфаро мебинем якҷоя. Такрор ба такрор Муҳиддинҷона бародари азиза муборакбодам мегуму сарбаландам боша. Чӣ боша? Ана ин Муҳиддинҷон ин диди болои телефон буда, болои телефон. Ана бародари азиз Муҳиддинҷон ин килонка дошта болошта. Сарбаланд боши, ҳазор раҳмат, ташаккур барои тӯҳфа. Ана Муҳиддинҷонам дар хизмати халқ аст, рости гап. Граница мегзаронанд, хизмати халқ дан. Ана бародарои азиз, бозам ҳама вақт коротон пеш бираву, ила якҷо шуй мекунанд. Коротон пеш бираву, ҳама вақт дар хизмати халқи худ бошед, дар хизмати ватан модар бошед. ӯ як шоири бузург гуфтагие ки намедонам кадоми шоир боша, рости гап дар ёдам нест, мегӯяд набардорад касе тобути худро барои ҳамдигар дар кор оем. Ин гапҳоро беҳуда гуфтагӣ нестанд. Албатта мо барои ҳамдигар дар корем. Ин рости гап як касе ҳаст ки патен надора. Бародармон Муҳиддинҷон шиносош бисёр, тӯли 12 сола ки мерава граница меояд. Зиёда аз 12 мошин доранд. Мебаранд соқу саломат шуморо дар граница ва документотонро тахт мекунанд, бо гардонда меоранд. Ана барои ҳамин мегӯям ки барои ҳамдигар дар кор меоем. Барои ҳамин қай ҳама вақт дастгири ҳамдигар бошед, дар куҷое ки бошед набошед, як даста бошед, як мушт бошед, иншоалло ки коротон пеш меравад. Як бор дигар рости гап Redmi Note 8 Pro беҳтарин. Ташаккур, ҳазор раҳмат. Баробекҷонам дар хизмати халқа. Аз номи худам, аз номи кулли бародарое ки шумо хизмат мекунем ва ёда шуморо раҳмат мегем. Ҳама вақт дар хизмати халқи худ бошед, дар хизмати бародарои худ бошем. Дар ҳамон мулки ғарбӣ, дар шаҳри Москва дасти ҳамдигарро бигирем, фақат ҳурмати ҳамдигарро бидонем. Албатта Муҳиддинҷон бародари қадрдони мо ба кулли мардуме ки дар шаҳри Москва ҳастанд хизмат мекунанд. Дар ин рақамҳо занг бизанену Муҳиддин барои шумо хизмат мекунад. ҳазор раҳмат Муҳиддинҷон, сарбаланд бошед. Тӯҳфаро қабул кардам, хеле писандам омад. Сарбаланд бошед.